тайёраҳои ширкати Togic Air дар давоми 2-3 моҳи оянда боз як мушкилиҳои нафарҳое ки бар дигар давлатҳо сафар мекарданд осонтар мешавад. Ин канали ман махсус барои нафарҳое ҳастае ки аз соле ки канала кушодагием моро тамошо мекунанд. ман огоҳ кардастам ки аз рейдҳои пештара дида боз рейдҳои сахттар ба роҳ мемонаганд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти нав оиди парвозҳоро мерасонем. видеоро бо диққат то охирша тамошо кунед ва баъдан дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонем, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. тамошобинони азизу гироми қадр, фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурси 99 рубла рафтесай. нафарҳое ки айни ҳол маро тамошо кардесен, ман барои шумо як аксия мекунам. фурсата аз даст натиҳен, ҳозир бидроен билет бихарен. ба 1000 рубл 15 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинем, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис мебурояд. сумтона партоен ва чектон роӣ кунед, билети шуморо равон мекунанд. конкурс ҳамагӣ 27 дона приз дорад. 3 та мошини советский, конвертои пулӣ ва телефон. ва фаромӯш накунед, 3 нафаре ки билети аз ҳамада бисёр мехарад, автоматически 3 таи дига телефон барои ӯҳо подарка мешавад. ҳатман бидроен ҳозир билет бихарен, шансае даст натиҳен ки аксия як рӯзай. Togic Air дигарбора ба парвоз дар ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ мекунад. ширкати миллии Togic Air ки саҳмияш дар дасти давлат мебошад, ба зудӣ парвозҳоро аз сар хоҳад гирифт. иттилоъ дод раёсати агентии ҳавонавардии мулкӣ. чӣ хеле ки медонед, ширкати Togic Air тӯли чандин вақтҳо буд ки парвозҳои худша маҳдуд карда буд ва аз сари нав тасмим гирифтанд ки парвозҳои худша ширкати ҳамин Togic Air ба роҳ бимонад. тайёраҳои ширкати Togic Air дар давоми 2-3 моҳи оянда ба ҷумҳурии Тоҷикистон расонида мешаванд ва ин ширкат парвозҳояшро аз сар мегирад. ба ин нуқтаро раиси агентии ҳавонавардии шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон Дилшод Сафарзода зимни нишасти матбуотӣ баён дошт. яъне ки барои аз сари нав кору фаъолията шурӯъ кардани ширкати ҳавопаймоии Togic Air самолётҳои нав ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар муддати 2-3 моҳ оварда мешавад ва баъдан ин ширкат парвозҳои худша аз сари нав ба роҳ мемонад. ва маврид ба зикр аст ки тақрибан соли 2020 буд ки ширкати Togic Air парвозҳои худша маҳдуд карда буд. ба ҳамин хотир ин як беҳтарин кор мебошад ки боз дар ватани азизи мо як ширкати ватании дигар кору фаъолиятша ба роҳ мемонад. тамошобинони азиз, ин буд як ахборот оиди парвозҳо ба маълумоти ҳамаи шумо расонидем. акнун саволҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. як кас нависонда: ассалому алайкум, сентябрда 1996 тирамоҳида мебаранд армияда. 1996 ки 27 сола шида боша, аз хизмат озодай, вале агар 27 сола шидагӣ набоша, ба хизмат даъват карда мешавад. FH нависонда: чизое ки мепурсанд чим чӣ нақл мекунӣ. ин гапҳоро дар ахборам мебинем. хай вақте ки шумо ахбор тамошо кардани бошед, канали ман надроен тамошо накунед. ин канали ман махсус барои нафарҳое ҳастае ки аз соле ки канала кушодагием моро тамошо мекунанд ва ҳамарӯза ахборотҳои нава ба маълумоти ана ҳамон бародарони азизу аппаҳову модаро мерасонем. як каси дигар нависондаи кай буд мешаванд билетҳо. билетҳои конкурс тақрибан 50% зиёдаш аллакай ба фурӯш рафтагиянд ва ман аз шумо мехоҳам ки як дастгирӣ кунед, ҳамин 50% дигараш ки мондагия ҳамин тезтар бирававу ва мо конкурса бигзаронем. як каси дигар нависондаи одамо гов нестанд, касе документ дора гаштестай. ин масъалаи ту барои бедокументҳо. инро ҳама медонад. видеои навмон. ин видеои навай бародарои азиз, ҳама медонад. гуфтаи маънои ӯро надора ки ман специально видео кардестам, мавзӯи нав надорам. ман огоҳ кардестам ки аз рейдҳои пештара дида боз рейдҳои сахттар ба роҳ мемонанд. бо эҳтиёт бошем. мардон тиҷаи нависонда: ассалому алайкум Сорбон брат, як читон пурсум. Айросия бе прописка билет гирифта рафта мешава ба самолёт қатӣ. агар имконият боша ответ битемон, муҳимай муваффақият да.
азор раҳмати калом бародари азиз, дар ҳолате ки шумо прописка надорен ё патент надорен, вақте ки билет хариданен, бале билет гирифта мешавад, лекин як гапае ки баъзе ҳолатҳое ҳастае ки дар аэропорт аз шумо ҳамин ҳуҷҷатҳоро мепурсанд ва шумо ки пешниҳод накарден метавонанд запретон кунанд. Шарипова нависонда: патент то чанд рӯза муҳлат дорад аз рӯзи омадан. Шаҳрванди хориҷӣ вақте ки вориди Федератсияи Русия мешавад, 1 моҳ муҳлат дорад барои патенти худша гирифтан. Бахтовар Одинаев нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, як савол доштам шумода. Ман худам дар Россия ҳастам, аз занам ҷудо шудагим. Ман метавонам Тоҷикистону рафта закса ҷудо кунам? Ҷавобша жуда дорам. Бале метавонӣ. Бо тариқи доверност аз ба ҷои худат метавонад бародарат, падарат, модарат рафта дар мурофиа иштирок кунад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, бозитон чӣ хеле бозуяй. Агар имконият боша мара фаҳмонед, мара мехоҳам билет харам. Видеои прей старти бозӣ дар канал ҳастай. Тақрибан 1 ҳафта пеш партофтагием. Метавонед омада призора тамошо кунед, ҳамаи маълумотҳо дар онҷа гуфта шудагиаст. Саид нависонда: ассалому алайкум сози ака, як савол. Ман аз Русия 1 моҳ шуд омадам. Бо метавонам ки бирам бе прописка бе патент омадам? Илтимос ҷавоб. ба ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки омада бошед дар аэропорт ин ҳуҷҷатҳоро напарсида бошанд, ба ти ягон мушкилӣ шудагӣ нестай. Дар ҳолате ки мепарсанд, баъд мушкилӣ мешавад ва абрад нарафта наметавонед, чунки запрет мемонанд. Тиҷаи нависонда: салом акай Сорбон, аз ютуб чӣ хел сум гирем мешавад? Пешакӣ раҳмат. ҳозир аз ютуб ҳеҷ кас сум гирифта наметавонад. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки монетизатсия кор намекунад дар Федератсияи Русия. Як каси дигар нависонда: акай Сорбон, мегӯянд хизмати ҳарбира то 30 солара кардестанд. Роста яка? Не, ин гап рост нестай бародари азиз. Хоҳиш мекунам ки ҳар хел суханҳои мардумиро дар ҳар ҷо паҳн накунем. ҳар чизе ки қонунда тағйирот мешавад ё ки қонуни нав меброяд, мо видео мекунем, иншааллоҳ ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. Шумо ҳама рӯза видеои моро тамошо мекунед, хитон мефаҳмед. Бародарони азизу меҳрубон, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.